ассалому алайкум дӯстони азиз, аз канали Сураи Мамалаев барои шумо пешкаш карда мешавад як намуд ширинии резонак ва болаззат барои шумо пешкаш мекунам барои ифтор омода кунед. Сараввал ор дар курай 450 грамм, як ним стакан, як қошуқча разрихли тел, 200 грамм маргарин, як пачка маргарин бо як зарди тухм, як қути сметанаи 15% 200 грамма. Хамирро анамихел мешурем ва мо лозима барои бизе даруни ширинӣ тайёр кардан 3 дона сафеди тухм бо 150 грамм шакар бо миксер лат мезанем. Сахт ки шудак анамихел бо ҳамроҳи чормағз андохта мепечонем. Инамихел бананчикои резонак ва болаззат мешавад. Дар ҳарорати 180 дараҷа мепазад. Вақте хунук мешавад баъд дар болояш сахарни пудра мепошем ва ором медиҳем. Навор маъқул шуда бошад лайкро зер кунед ва ба дӯстони худ равон кунед. Шакли пурраи видео дар YouTube канали ман.